салом алайкум бародаро, дӯстон ва подписчикои канали Қурбону, хуш омадед ба канали мо. Бародарои азиз, ин ҳафта ман худам ба мошинбозори Душанбе меравам ва мошинҳое ки барои шумо маъқул аст ҳатман дар комментария нависен. Ман онҳоро ба навор мегирам ва аз ҳар яки шумо хоҳиш мекунам ин видеоро то охира тамошо кунен, лайк монен, дастгирӣ кунен. Дастгирии шумо ин пешравии мо мешавад. саломат бошен. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдорем. дӯстони азиз, ширкати мусофиркашонии Транс хизматрасониро барои гузаштан аз сарҳад пешниҳод менамояд. хизматрасонӣ аз шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург пешниҳод карда мешавад. агар хоҳед ки корҳои миграсионии худро аз нав барқарорсозӣ кунед, метавонед ба ширкати мусофир Транс занг занед ва мо дархостҳои шуморо иҷро мекунем. барои мусофирон таҳфифҳо пешниҳод менамоем. Corolla 2, Toyota Corolla 2. با خواهیشی پتیچکوی کانال با همه طرفوی ماشین دو درجان کم ترک بیره بسین همین Toyota را ما کنکرید نسیون که کنیتی را کلینتش Toyota Corolla 2. شما اگر اهمیت بدین منای لبابوی برای ماشین یخ کردیه هوا بسیار سرده. خب بازی من سالن Toyota را به نوار میگیرم. لبوی سلیمه коробка, автоматик. Куда даржон ком выпускай? 2008. Ҳуҷҷатош? Ҷадан растамочка штаги нест ё растамочка мекунем. Айра ира растамош мекунем. Я нав овардам. Хоб. Моторш? 1.6. Моторш 1.6. Бензин? Бензини холӣ. Чанд сум? 80,000 сум савдо мекунем. 80,000 қизи харидорӣ кунам, боз муомила мешавад. Раҳмат, саломат бош. номери телефон? 97 68 24. Раҳмат, саломат бош. занг мезананд, муомила кунед. иншоалло харидорӣ мекунед. Toyota Camry. Ana hamma tarafosh ama manavor megiram, moshinoy nav ҳастанд. Toyota Toyota Camry. Мошино вагониянд. Салонша ҳозир ма ба навор мегирам. Toyota Camry. Коробку автоматик. دو درجون یا دقیقه بیا که تو کم ساله 2011 امریکا نه خو ҳуҷҷатош яксола ҳуҷҷат дорад. моторш чанда? Давни? Моторш давни. Чанд сум?
باز معامله میشه و قضیه خرید میشه. نمره تلفن 918 80 14 رحمت سلامت باش زنگ میزنم معامله کنم. تا کیمری تویوتا کیمری این هر سه این ماشین یک برادر خواهش کردم که تویوتا کیمری салони мошина ба навор мебинем. Toyota Camry додарҷон випуски соли 2011 Америка ҳане мошини вагон моторш ишам моторш 2.5 газ бензини холиян чанд сум 145 боз муомила мешаванд 145 000 боз муомила мешаванд. номери телефон 918 80 14 14. Mana boz Toyota Camry sham moshini made in America. ҳама тарафҳои мошино нағз навор мегиранд. дарк шуда рулавои система рабекошон коробка автоматик мошинои вагонян мошинои нава. додарҷон Toyota соли 2009 моторш 2.4 ҳуҷҷатош яксола ҳуҷҷатош ҳаст. бензини холи чанд сум 125 000 боз муомила мешавад. 125 000. номери телефон 918 80 14 14. занг мезананд муомила кунем иншоаллоҳ. мана Toyota Corolla C мошини вагони ҳама тарафша ман ба навор мегирам. Toyota Corolla C тарафҳои мошина нағз ба навор мегирам. дар элаи салонша ба навор бигирам. дарш шуда салони мошина нағз ба навор бигирам. мошини вагони
коробка автоматик. ай камераи профессиональная хахшруй меяд тага бемалол бур. Худаш мошини вагони худаш. Ком солаи тағои? 2012 солаш. Мотораш 1.8 автомат. Ҳуҷҷатош? ҳуҷҷат 100%. Як сола ҳуҷҷат. Чанд сум тага? Не, ҳуҷҷати утари чикаги нест, фақат чизаш ҳастай, растамошкаш ҳастай ва Растамошкаш ҳастай, яъне? Хай солонаша худаш фақат як мекунад. шод мегира халос, дига ҳичи. Дига ҳич. Чанд сум тага? 120. Агар қизи хайдурӣ кунад боз муомила мешавад. Муомила мекунем. Раҳмат, саломат Муомила бош. дора. Номери телефон 48 48 05 050 48 05 050. Раҳмат, саломат бош. Тага занг мезананд, муомила кунед. Мерседес сечка. Мерседес сечка. боз ишам айни бародарай хариш кардам ки банавор гирем мошини наван Мерседес сечка. додарҷон якам тарак İnternet göl mü parça? İnternet göl. дарк шуда я Mercedes сечка. خب دودرجان ایش کام ساله؟ سالی 2000 موتورش موتورش 1.8 مکانیک گاز بنزین پولش اجرتش 6 ماه تخصص موتورش 6 ماه تخصص موتورش است. خب چند سال؟ 60000 تاوان میشه 60000 باز میشه نمره تلفن 92 827 807 80 80 77 رحمت سلامت باش. زنگ میزنن معامله کن. Hyundai Solaris. Hyundai Solaris. ما خواهش کردم بنوار بگیریم. ما از بنوار اکاجون کم ترک یعنی Hyundai Kamera yak ha? اوه دادر این برای چی ترکیسی میرن؟ خریدار شایده یا alkalış ka? درش شده یکم салони Hyundai коробка механико нағз ба навор мегирим ози салона скамейкои салон кадом солай додарҷон 2014 мотораш 1.4 1.4 ҳуҷҷатош Hüccator naloga страховка. налогаи страховка не газ бензин Benzini xoli. бензини холи чанд сум 81000 81000 харидорӣ кунам боз муомила мешавад иншаллоh. номери телефон 0500 1501. раҳмат саломат бош занг мезананд муомила Salomat bo'l. хоб мана биtta
мошин аяк бародар ҳардуш 1 сол Volkswagen Passat ман ҳарду мошина тарафҳошона ба навор мегирам. Volkswagen Passat ҳамин дарах дударун мепушӣ. Mana Volkswagen Passat. Volkswagen Passat. Volkswagen Passat. Har душ як бародарам. Як солам, як нархам. Барои ҳамун ҳарди мошинора яки мегирам. Дарошон шудаги ака. Салоношонам ҳарди яхилай. Барои ман як салон якча мегирам. Кифоя ҳай. Мошинои навам. Volkswagen Passat. Акаҷон ака вақти чарчархинӣ омад. Хуб, ком солам? Сол 12. Ҳардуш соли 12. Объем 2. Ҳардуш яхина, не? Хуб, моторшон? Мотор 2. Ҳуҷҷатошон? Ҳуҷҷатот вагон. Вагона. Хуб, газ, бензинам? Бензин. Чанд сум? Тема мушаки 135. Боз муомила мешавад? Номери телефон ака? 900 95 09 90. Раҳмат, саломат бош. Занг мезананд, муомила кунед. Jet. чуноне ки маърифӣ кем пештар мана Volkswagen Passat бинам, мана боз Volkswagen Jet. Май тарафҳои мошина боз ба навор мегирам. Volkswagen Jet. Салони мошин. салони Volkswagen гирифтем ба навор. Акаҷон ком солаиш? 11. Соли 2011. Ҳуҷҷатош? Газ, бензин? Бензин объем 2. Номершам чанд сум? 110. боз муомила мешавад. Телефон 995 0990. раҳмат, саломат бош. Занг мезананд, муомила.